ин ҷавонони тоҷик ният доранд ки бо мототсикл дар роҳҳои иёлоти муттаҳидаи амрико 10,000 километрро тай намоянд. саёҳати онҳо аз иёлати Майами шурӯъ шуда дар иёлати Лос-Анҷелес ба анҷом мерасад. По территории Америки мо аз 20 аёлат ва наздики 80 шаҳр мегузарем. роҳи мо 6000 мил ё 10,000 километрро дар бар мегирад. мутаассифона мо бо мотоциклҳои худ рафта наметавонем, зеро моро уқёнус ҷудо мекунад. пойгаи мо аз уқёнуси Атлантик то уқёнуси Ором сурат мегирад. мо мотоциклҳоро дар Майами ба иҷора мегирем. дар ин бора пешакӣ маслиҳат кардаем. Все уже договорено, на мотоциклы нас ждут. саёҳати байкерони тоҷик барои севумин бор аст ки таҳти шиёри мо тоҷикем мегузарад. ба қавли байкерҳо ҳадаф аз ин саёҳат ошно сохтани Тоҷикистон ба амрикоиҳо аст. инчунин амрикоиҳоро барои саёҳат ба Тоҷикистон даъват мекунанд. Мы встречаемся с общинами, мы встречаемся с людьми, которые там мо живут. ба ҳар куҷое ки сафар мекардем бо тоҷикон ва ҷамъияте ки онҳоро муттаҳид месохт мулоқот менамудем ва ба онҳо парчамҳои Тоҷикистонро тақдим мекардем. И мы будем продолжать это делать. аввалин саёҳати мотоциклронҳои тоҷик ба кишварҳои хориҷӣ 3 сол муқаддам баргузор шуда буд. онҳо бо парчами Тоҷикистон аз ҳудуди кишварҳои Узбекистон, Қирғизистон, Қазоқистон, Озарбойҷон, Гурҷистон ва Туркия гузашта дар муддати 57 рӯз масофаи 13,500 километрро тай намуданд. пойгаи дуввумашон ба кишварҳои Аврупо буд. В каждой стране встречаются различные трудности, в каждой стране свой менталитет, свои законы, свои правила. дар ҳар як кишвар мо бо мушкилиҳо рӯбарӯ мешудем, зеро ҳар як кишвар менталитети худро дорад. дар сафарҳои гузашта дар баъзе кишварҳо танзими ҳуҷҷатҳо мушкил мешуд. баръакс дар баъзе кишварҳо танзими ҳуҷҷатҳо зарурат надошт. масалан дар Словения роҳ пулакӣ будааст ва мо инро намедонистем. мо бояд ҷарима месупоридем, вале моро бахшиданд. бинобар ин пеш аз сафар мо кишварҳоеро ки ба он ҷо сафар мекунем хуб меомӯзем. Вы сказали, что вы не заплатили, но если вдруг проверят ваши документы, вам придется платить большой штраф. давлат хушвақт байкери тоҷик барои аввалин бор ба сафар мебарояд. ӯ мегӯяд чанд бор сафарномаҳои тасвирии байкерҳои тоҷикро дида, дар ӯ ҳисси иштирок дар чунин пойга пайдо шудааст. Встретимся с многими нашими соотечественниками. Мо дар Амрико бо рӯзгори ҳамватанони худ ошно мешавем. Мо дар Болдер, ки бародар шаҳри Душанбе ҳаст, чойхонаи тоҷикиро, ки солҳои пеш сохта шудааст, дидан хоҳем кард. ба амрикоиҳо дар бораи Тоҷикистон маълумот медиҳем, зеро ки онҳо кишвари моро хеле кам медонанд. Очень многие американцы вообще знают о нашей стране. байкерҳои тоҷик 8 май тавассути ҳавопаймо бо хатсайри Душанбе, Истанбул, Майами ба Иёлоти Муттаҳидаи Амрико сафар мекунанд.